Салом, бинандаи азиз. Хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро ман, Муъмин Аҳмадӣ, тақдим мекунам. Имрӯз 7 ноябр аст. Нигоҳе ба чанд мавзӯи барнома. Хабаргузории эронӣ мегӯяд, марде ки моҳи гузашта дар масҷиди шаҳри Шероз 13 касро кушт, шаҳрванди Тоҷикистон будааст. Рақобати ҷонибдорони Доналд Трамп ва Ҷо Байден дар интихоботи миёндавраии Конгресс. Интихоботи Амрико чӣ таъсире ба ҷанги Русия алайҳи Украина хоҳад дошт? Дар Қазоқистон садҳо нафар бо забони тоҷикӣ дарс мехонанд, вале адабиёт барои омӯзиш надоранд. Танқисе ҳаст, чунки китоби барномаи дарсӣ барои мо кам аст. Хабаргузории расмии Эрон гуфт, марде ки моҳи гузашта дар як ибодатгоҳи шиаён 13 касро кушт, шаҳрванди Тоҷикистон буд. Ирно, хабаргузории расмии Эрон, гуфтааст, ки ҳамлагар Субҳон Каримӣ бо лақаби Абу Оиша пас аз захмӣ шудан дар бемористон даргузашт. Мақомоти тоҷик ҳанӯз дар ин бора чизе нагуфтаанд. Ин ҳамла рӯзи 26 октябр дар ибодатгоҳи Шоҳчароғи шаҳри Шероз, яке аз 5 масҷиди калони пайравони мазҳаби шиа, рух дод. Ҳамларо гурӯҳи террористии Давлати Исломӣ Доиш ба ӯҳда гирифт. Ба навиштаи Associated Press, он замон ҳукумат талош кард масъулияти таркишро ба дӯши эътирозгарони сулҳомез бор кунад, вале барои ин далеле пеш наовард. Дар гузориш инчунин бо такя ба Вазорати иктишофии Эрон гуфта шудааст, ки ҳамроҳи ҳамлагар марди афғонистонӣ Муҳаммад Рамиз Рашидӣ низ буд. Нафари сеюми гумонбар аз Озарбойҷон буда, гӯё ҳамоҳангсозии асосии ин ҳамла дар шаҳри Теҳрон ба шумор мерафтааст. Ба гуфтаи мақомоти Эрон, 26 нафар бо гумони ҳамла боздошт шудаанд, ки ҳамаи онҳо шаҳрвандони Озарбойҷон, Тоҷикистон ва Афғонистон ҳастанд. Дар хабар бе шарҳи зиёд омадааст, ки баъзе аз гумонбарон айни чунин ҳамларо дар шаҳри Зоҳидони вилояти Систону Балуҷистон ба нақша гирифта буданд. Тасдиқи он аз манобеи мустақил феълан ғайриимкон аст. Муҳаммадӣ Раҳматуллоз, ки замоне ӯро раҳбари салафиҳои Тоҷикистон ном мебурданд, баъди бештар аз як соли раҳоӣ аз зиндон дигарбора боздошт шудааст. Ҳамкорам Алишер Зарифӣ дар ин бора тафсилоти бештар дорад. Муҳаммадӣ Раҳматулло, ки замоне ӯро раҳбари равияи дар Тоҷикистон мамнӯи салафия ном мебурданд, баъди бештар аз як соли раҳоӣ аз зиндон дигарбора боздошт шуд. Хонаводааш дар маҳаллаи Чорякорони шаҳри Душанбе нахостанд дар рӯ ба рӯи дурбини Радиои Озодӣ суҳбат кунанд. Онҳо гуфтанд, дар бораи ин парванда чизе намедонанд. Мақомоти интизомӣ низ дар ин бора чизе нагуфтааст. Юсуф Муҳаррамов, бародари Муҳаммадӣ, рӯзи 7 ноябр дар суҳбати бидуни сабт ба Радиои Озодӣ гуфт, бародарашро соати 10 рӯзи 2 ноябр маъмурони амниятӣ даъват карданд ва баъдан ба писараш хабар доданд, ки падараш дар боздошт аст. Ӯ таъкид намуд, ки танҳо ҳаминро медонад, ки Муҳаммадиро барои кадом сухане ё маъвизае дастгир карданд ва аз ин бештар маълумоте надорад. Муҳаммадӣ Раҳматулло, ки соли 2016 ба 8 соли зиндон маҳкум шуд, ба қавли наздиконаш 1 солу 3 моҳ пеш аз маҳбас раҳо шуда, дар ҷое кор намекардааст. Фардо, 8 ноябр, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико интихоботи Конгресс баргузор мешавад. Онро интихоботи миёндаврӣ меноманд, зеро дар нимаи давраи президентӣ баргузор мешавад ва як санҷиши муҳим барои ҳизби демократӣ Ҷо Байден аст. Агар ҳоло демократҳо ҳар ду палатаи маҷлиси қонунгузори Амрикоро зери назорат доранд, эҳтимол меравад дар натиҷаи интихоботи 8 ноябр ҷумҳурихоҳон даст боло шаванд. Ва агар барои худи амрикоиҳо вазъи иқтисодиёт дар ҷои аввал аст, тағйир дар фазои сиёсии Амрико метавонад ба бисёр равандҳои ҷаҳонӣ, аз ҷумла ёриҳо ба ҷанги Украина дар ҷанг зидди Русия таъсиргузор шавад. Бо ҳамкорам Хиромон Бақозода нигоҳе мекунем ба интихоботи Амрико. Хиромон, як рӯз пеш аз интихоботи Конгресс ҳолу ҳаво ва майлу нигаронии интихобкунандаҳо чӣ гуна аст ва баёнгари чист? Мумин, салом. Корзори интихоботӣ пуршиддат идома дорад ва натиҷаи он барои 2 соли боқимондаи Ҷо Байден дар Кохи Сафед хеле муҳим аст. Интихобкунандаҳо бояд ҳамаи ҳайати Маҷлиси намояндагонро, ки 435 курсӣ дорад, ва ҳам сеяки Сенатро интихоб кунанд. Бар асоси пурсишҳои афкори умум, пешгӯиҳо ин аст, ки ҷумҳурихоҳон метавонанд аксар курсиҳои ҳарду маҷлиси Конгрессро ба даст оранд. То рӯзи якшанбе аллакай 40 миллион интихобкунанда овоз додааст. Дар охирин рӯзҳои пеш аз райдиҳӣ Ҷо Байден ҳамроҳи сарони бонуфузи ҳизби демократ, яъне президентони собиқ Барак Обама ва Билл Клинтон, дар маъракаҳои таблиғотии номзадҳои ҳизб ширкат кард. Дар тарафи дигар, президенти пешин Доналд Трамп бо ҳимоят аз ҷумҳурихоҳҳо даст ба кор шуд ва ишора ҳам кард, ки хеле мумкин аст дар интихоботи президентии соли 2024 ширкат варзад. Ду тараф нуқоти заъфи ҳамдигарро нишон гирифтанд ва ба интихобкунандаҳо бовар доданд, ки мушкилоти онҳоро ҳал хоҳанд кард. Хиромон, Амрико яке аз кӯмакрасонҳои асосии Украина мебошад, ки ҳадафи ҳамлаи бедалели Русия қарор гирифтааст. Вашингтон ба сурати умум то ҳол ба Киев 60 миллиард доллар мадад кардааст. Ҷумҳурихоҳон борҳо гуфтанд, ин ёриҳо набояд бебаркаш бошанд. Пирӯзии онҳо чӣ таъсир хоҳад дошт? Бале, Муъмин, ин яке аз саволҳои асосӣ аст ва чунин ҳарфҳоро ҳоло шунидан мумкин аст ва дар ин замина як ихтилофе воқеан ҳам вуҷуд дорад. Шумораи афзояндаи ҷумҳурихоҳон ва теъдоде аз демократҳо аллакай аз ёриҳои беохиру доимии Амрико ба Украина изҳори нигаронӣ мекунад. Раҳбарони ҷумҳурихоҳҳо гуфтанд, ки ёриҳои Амрико ба Украина бебаркаш буда наметавонад. Масалан, Кевин Маккарти, ки дар сурати ғалабаи ҷумҳурихоҳҳо метавонад раҳбарии маҷлисро ба даст гирад, гуфтааст, мардуме, ки дар ҳолати рукуди иқтисодӣ қарор мегирад, ба осонӣ барои Украина пул ҷудо намекунад. Бояд гуфт, дар барномаҳои таблиғотии номзадҳо ё дар баҳсҳои телевизионҳои амрикоӣ мавзӯи ҷанг дар Украина ва масъалаҳои дигари байналмилалӣ хеле кам матраҳ мешавад ва коршиноси низоми Робли мегӯяд, паёми коҳиши кӯмак метавонад Москавро қавитар ва аз эҳтимоли гуфтушунид дуртар кунад. Айни замон, ба қавли Уилям Кортни, сафири собиқи Амрико, идомаи ёриҳо аз худи украиниҳо ҳам сахт вобаста аст ва пешрафти онҳо дар ҷанг, озод кардани қаламравҳои бештар аз дасти русҳову ошкор шудани ҷиноятҳои сангини онҳо метавонад барои пуштибонии сиёсии Амрико ва Аврупо аз Украина мусоидат кунад. Ва ахиран, мушовири амнияти миллии Амрико Ҷейк Салливан гуфт, кӯмакҳо ба Украина тағйире нахоҳад дид. Ташаккур, ҳамкорам Хиромон Бақозода буд бо охирин хабарҳо аз фазои пеш аз интихоботи Амрико. Масъулони мактабҳои тоҷикӣ дар Қазоқистон аз нарасидани китобҳо бо забони тоҷикӣ шикоят доранд. Онҳо мегӯянд, хонандагони синфҳои поёнӣ бо китобҳои лозимӣ таъмин нестанд. Мушоҳидаи хабарнигорони Радиои Озодӣ ҳам нишон дод, ки дар китобхонаҳои ин мактабҳо адабиёти тоҷикӣ ёфтан мушкил аст. Мақомоти Тоҷикистон пештар гуфта буданд, барои мактабҳои тоҷикии Қазоқистон китоб мефиристанд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Фарзон Муҳаммадӣ ҳангоми сафар ба Қазоқистон ин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Мактабе ба номи Абулқосим Фирдавсӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ, ноҳияи Мақтаарал. Дар ин мактаб қариб 900 хонанда таҳсил мекунанд. Онҳо бо забони тоҷикӣ ва ҳам қазоқӣ дарс мехонанд. Абдурауф Файзиев муаллими синфҳои ибтидоӣ аст. Ӯ соли 2007 бо квотаи Тоҷикистон дар Донишгоҳи омӯзгории Душанбе таҳсил карда, ба инҷо баргашт. Ҳоло низ аз тарафи Вазорати маорифи Тоҷикистон барои тоҷикони Қазоқистон чунин квотаҳо ҷудо мешавад. Ин омӯзгор аз маош ва шароити кораш розӣ аст. Танҳо як мушкилӣ дорад. Дар масъалаи китоби дарси синфҳои ибтидоӣ камтар танқисӣ ҳаст, чунки китоби барномаи дарсӣ барои мо кам аст ва кадри барномаи наве ки пайдо шудааст, синфҳои поёнӣ, мо ниёз дорем, ки ҳамин китобҳо дастрас кунанд. Мо дархост додем, ҳозир ҷавобаш наомадааст. Мо хоҳиш мекунем, ки бисёртар китобҳои дастрас шаванд барои синфҳои ибтидоӣ, хеле хуб мешавад. Камбуди китоб танҳо хоси мактаби ба номи Фирдавсӣ нест. Аксар мактабҳои тоҷикӣ дар Қазоқистон як мушкили асосӣ доранд. Ин ҳам бошад нарасидани китоби тоҷикӣ. Аксари ин китобҳо чопи давраи шӯравӣ ҳастанд. Аз ҷумла дар ҳамин мактабе ки ба номи Мирзо Турсунзода гузошта шудааст, ягон китоби ин шоири шинохта пайдо намешавад. Солҳои пеш аз Тоҷикистон барои мактабҳои тоҷикӣ китоб меоварданд. Соли 2013 Вазорати маорифи Қазоқистон барои нашри китобҳои дарсӣ барои мактабҳои тоҷикӣ маблағ ҷудо кард. Аммо ин китобҳо зоҳиран талаботи омӯзгоронро қонеъ намекунад. Аз ин бадтар дар китобхонаҳо адабиёти бадеӣ бо забони тоҷикӣ қариб намондааст. Дар китобхонаи мо ягона Абуалӣ ибни Сино аст, Абдураҳмони Ҷомӣ, Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ. Шоирои бузург камтар ҳаст, лекин дар айни онҳо ҳам бошад китобҳои кӯҳна ҳастанд. Китобҳои доир ба ин соли замони ҳозира нав чоп шудагӣ баромадагӣ нодастрас аст, камбуд аст. Мо хоҳишам ин ки як чӣ қадар хоб китоби дарсӣ бошад, хоб бадеӣ бошад, алоқади имкон то ҳаддаш аст мо ҳаракат мекунем ки барои мо биёранд, расонанд ва дар ин диёри мо, дар ин мактаби мо хонандаҳо чикор кунанд, гирифта хонанд, истифода баранд, донанд асосгузори мо кӣ буд, таърихи мо чӣ буд, то инки ҷавонони ояндаи мо бохабар шаванд. Қазоқистон 12 мактаби тоҷикӣ дорад. Ин мактабҳо асосан дар вилояти Туркистон дар ҷануби Қазоқистон ҷойгир шуданд. Раҳбарони маркази фарҳангии тоҷикон дар Қазоқистон гуфтанд аз масъала огоҳанд ва ҷониби Тоҷикистонро дар ҷараён гузоштанд. Вазорати маорифи Тоҷикистон гуфтааст ҳамасола барои мактабҳои тоҷикӣ дар Қазоқистон китоб мефиристад, аммо теъдоди ин китобҳо расонаӣ нашудааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ. 105 сол пеш дар рӯзи 7 ноябр дар Русия инқилоби октябр ғалаба кард. Ин инқилоб ба дунбол таъсиси давлати Шӯравиро дошт, ки дар ҳайати он 15 ҷумҳурии Шӯравӣ аз ҷумла Ҷумҳурии Шӯравии Тоҷикистон зуҳур кард. Ҳоло дар кадоме аз ин давлатҳо ин ид ҷашн гирифта намешавад ва дар бораи он рӯз суҳбатҳо ҳам зиёд намешавад. Оё дар Тоҷикистон аз он рӯз дар хотираҳояшон чӣ боқӣ мондааст ва ин рӯз барои тоҷикистониён чӣ нақше дошт? Ҳамкорам Баруд Юсуфӣ аз роҳгузарон дар хиёбонҳои Тоҷикистон бо чунин суол муроҷиат кард. Рӯзи 7 ноябр рӯзи ғалаба, яъне рӯзи ғалабае буд, ки дар давраи Шӯравӣ 15 республика амиро ҷашн мегирифтанд ва ин рӯзро ҳамчун як ҷашни давлатӣ, яъне праздники давлатӣ эълон мекарданд ва онҳо ҷашн мегирифтанд. Ҳар сол ҳамин 7 ноябрро ҷашн мегирифтанд. Рӯзи инқилоби октябрӣ, ғалабаи ҳам давлати СССР Шӯравӣ. Ман чӣ намедонам, ман ҳоло нав омадам. Рӯзи парад буд. Хайр, майрам мекунем, ин мекунем. Агар инқилоб намешуд, Тоҷикистон шояд республика намешуд. Республика намешуд, бо давраи ҳамин федералӣ мегаштанд. Беҳтарин рӯзҳо буд. Ман худам студент будем ҳаминҷо, университети юридический, 45 сол пеш. Намедонам бародарш. Дар вақти Шӯравӣ ин рӯз рӯзи ҷашни ғалабаи инқилоб буд. Ҳама дар тамоми Шӯравӣ ина ҷашн мегирифтанд, парад мегузаштанд майдони Ленин. Он вақт майдони Ленин буд. Баъди революсия давлати Шӯравӣ таъсис шуд, ки дар ҳайати ӯ 15 давлат иштирок мекард. Агар ба фикри шумо ҳамин революсия намешуд, оё Тоҷикистон соҳиби тоҷикон соҳиби республика ё давлат мешуданд? Албатта намешуданд, барои ки баъди революсия шудан давлатҳо соҳиб мустақил шуданд. Паҳлавони машҳури тоҷик Темур Раҳимов дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо Баку Гранд Салам 2022, ки рӯзҳои 4-6 ноябр дар пойтахти Озарбойҷон Боку баргузор шуд, дар вазни беш аз 100 кило медали тилло ба даст овард. Зимнан ӯ дар таърихи ҷудои тоҷик аввалин варзишгарест, ки дар ин мусобиқа соҳиби медали тилло гардид. Барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Хабарҳои моро дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Ютубу, Твиттеру, Инстаграм ва сомонаи Радиои Озодӣ пайдо кунед. Ҳамзамон ба самъи шумо мерасонам, ки Радиои Озодӣ дар шабакаи иҷтимоии ТикТок фаъол шудааст ва шумо видеоҳои моро дар саҳифаи Радиои Озодӣ офишал пайдо ва тамошо кунед. Худо нигаҳдор.